салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстони мо аз телеграм-канали либосҳои мардона беҳтарин молҳоро аз Туркия ва Русия бо сифати аъло ва нархи дастрас пешниҳод мекунанд, ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. либосҳо ва пояфзолҳои ба таби дилатонро аз ин телеграм-канал ёфта метавонед. барои тамошо кардани либос силка дар комментария ҳаст ва барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран дода нависед. оятулло моминов пирӯзиашро дар мусобиқаи СА 178 ба духтари аз даст додааш бахшид. дар Москав мусобиқаи СА 178 баргузор шуд. мухлисонро мусобиқаи пурқувват 17 муҳориба ва дар байни онҳо 5 мубориз бо иштироки тоҷикон интизор буд. беҳтарин муҳорибаашон бо иштироки варзишгари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров 16.7 ва Глеб Ҳабибуллин 9.32 аз Русия шуд. дар ин турнир ду размкори мо соҳиби бонуси мусобиқаи СА 178 шуданд. Ҳафиз Сакибеков $50,000, Беҳрӯз Зуҳуров $25,000. Давлатманд Чӯпонов аз сабаби вазни зиёд доштан аз бонус маҳрум шуд. Беҳрӯз Зуҳуров ва Глеб Ҳабибуллин се давраи пурра ва ҷаззобро тақдим карданд ва ғолиби ин ҷанг Глеб Ҳабибуллин шуд, ки ҳамаи доварон ба ӯ пирӯзиро доданд 29-28. барои Беҳрӯз ин дуюмин шикасти пайдарпай аст. шубҳае нест, ки ин муҳорибат дар ниҳоят ба муборизаи сол хоҳад шуд. дигар ҷанговарони тоҷик Анис Юқубов 9.1, Сайгид Абдуллоевро 10.3 аз Русия бо қарори ҷудогонаи доварон шикаст дод. ин пирӯзии ҳафтуми ӯ барои Анис аст. рекорди ӯ дар ин лига ба 4-0 баробар аст. оятулло моминов 13.4 Абдулкарим Бадахширо 7.3 аз Афғонистон бо қарори якдилонаи доварон мағлуб кард ва пас аз мағлубият дар муборизаи гузашта ба роҳи пирӯзӣ баргашт. рекорди нави оятулло дар лига 3.1 аст. пас аз ҷанг моминов гуфт, ки ҳангоми омодагӣ ба мусобиқа духтарашро аз даст додааст. аз ин рӯ ин пирӯзӣ барои ӯ хеле муҳим буд. ҳафиз Сакибеков 10.1 бошад. ҷиҳод Юнусовро 19.8 аз Русия бо қарори якдилонаи доварон шикаст дод ва ин ҳафтумин пирӯзии пайдарпайи ӯ мебошад, ки дутои он дар лигаи СА аст. ва Давлат Чӯпонов 11.5 Алишер Асамовро 12.6 аз Узбекистон дар даври аввал шикаст дод ва силсилаи худро аз ду мағлубият қатъ кард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.